салому дуруди бепоён ба кулли мухлисон ва ҳаводорони сомонаи оила. Дар доираи лоиҳаи ковид ва ҷамъият мо тасмим гирифтаем силсилаи подкаст барномаҳоро аз рӯзгори гурезаҳо ва муҳоҷирони меҳнатии тоҷик таҳия намуда диққати аҳли ҷомеаро ба мушкилоти ин ду тоифа ки қишри осебпазири ҷомеа ба шумор мераванд ҷалб намоем. бояд қайд кард ки дар замони муосир муҳоҷирати меҳнатӣ ба як раванди умумибашарӣ табдил ёфтааст ва албатта тоҷикони мо низ аз ин раванд барканор нестанд. солҳои охир дар қатори ҷавонмардони тоҷик як ида бонувон низ барои дарёфти ризқурозии худ ва аҳли хонаводаашон рӯ ба муҳоҷирати меҳнатӣ мебиёранд. тоҷикон то хуруҷи коронавирус низ берун аз марз мушкилоти зиёде доштанд. дар давраи пандемия бошад мушкилоти ҳаёти муҳоҷирон хоса занону духтарони муҳоҷир боз ҳам зиёдтар гашт. имрӯз дар барномаи мо як зане ҳузур дорад ки муддати 3 соли охир дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар русия буд ва ин бонуи зебо Миҷгона Раҳимова зодаи шаҳри Кӯлоб мебошанд. Миҷгона бону ба барномаи мо хуш омадед. Миҷгона ҷон, мегуфтед ки чӣ шуморо водор намуд роҳи Русияро пеш бигиред? мушкили ман ҳамин буд ки бехонаву бедар будам. ба 4 фарзанд дар ҳар дар шаб марӯз мекардим. шавҳаратон куҷо? ба майнӯшӣ фақат ҳамин арақ мехӯрдим. яъне шавҳаратон май зада буд? Да, ова амтарӣ мекард. аз аввали зиндагиятон май менӯшид? Не аз аввал зиндагимон нағз буд. дар стадион тренери футбол кор кард, стадиони шаҳри Кӯлобда. баъд вақте ки маош гирифтанӣ шуд, аз сари ҳамун майнӯшидана сар кард. шумо гуфта будед ки чанд маротиба ҳатто қасди худкушӣ кардед. чӣ боис шуд ки шумо қасди худкушӣ? медидим фарзандом гушнаву мерафтем идару дар хай яхелаш рамон медоданд муддати 1 рӯз 2 рӯз. ба 4 фарзанд ки ҳозир ҳеҷ кас фарзанди худша нигоҳ кардан наметавонист. хай берун айдармон мекарданд. мегуфтам шумо баъзан шабҳоро дар хонаи ҳамсоя саҳар мекардед? албатта даже дар ҳамун тай подвали ҳамун хонаи худам зиндагӣ мекардам. аз дасти ҳамтари шавҳарам мезад. ҳама тараф як корчаро дар дасташ мегирифт, мегуфт мекушам. фақат ҳамин хел коро мекард. охир ба корчам зад. ман барои ҳамун ҷидо шудам. гуфтам хубуш ки ман ҳамин дар дари мардам шаб марӯз кунам. ба мара исаншам як буд исаншамни ҳамун ҷани будам дар дари мардам будам иҷаштани ҳастам. гуфтам ҳамин фарзандои ман дар ҳамин хел тарбияра ёд нагиранд. мерафтам дар куҷое ки пасуда мешуштам, хайр худоӣ мешид, тӯю тамошо мешид, пасуда мешуштам. иҷо ягон айби шарм нестай. мерафтам оғилои ҳамсоёма меруфтам, хай тапак мекардам, мефурӯхтам. ман оли алимент гирифтагиам нестам. ҳеҷ касам ба доди ман расидагӣ нестай ки ҳамин духта алимент мегира намегира, ҳамин соҳиби 4 фарзанда ҳамин ҳуқуқ дора дар ҳамун хона оё надора. ҳеҷ ка ба доди ман ва фарзандои ман намерасад. ва ҳамин мушкилиҳо боис шуданд ки шумо фарзандонатонро ба тарбияи падару модарам дуташа падару модар ма додам, дуташа апа ма додам. апаи калонима ӯ дар деҳот зиндагӣ мекунад. ҳамура додам ки ҳамин фарзандои маро нигоҳ бин кунад. ман ҳамин фарзандома ба ту супордам. шуморо ба худо ман мебурам мерам. пад Москва як фабрикада кор кардам. ҳамун фабрикада 1 солу 9 моҳ муддати 1 солу 9 моҳ кор кардам. фабрикаи чӣ буд? чӣ истеҳсол мекард? мурғ. фабрикаи мурғ буд. мурғпарварӣ буд. кор мекардам. хай хел документмона мекарданд, регистратсиямона мекарданд, ҷои зиндагӣ мекардагимона медоданд, ҷои хобмона. хай бо ҳамҷо автобус мебурд меовард моно. маошмон кам будак, 7000 медодак. мегуфт ки баъд метем ба лавзи хучонаку баъдан метем. моҳи оянда ҳамин хел 3000 доданд. баъд ососа 2000 доданд. баъд истодам гуфтам ки ман чӣ хел кунам ки ҳамин документома айдастиам ё бигирам бубурам бурам. ай ҳаминҷа муддати 1 солу 9 моҳ кор кардам. ман омаданӣ шидам. қариб ки бемаош. ҳамин қа метонистам ки аму
5000 4000 бо бачаҳои тоҷик ки хидмон амуҷа буданд ёрдам мекарданд ки апа сари маош тапир кунӣ рое ки ба кӯдакота ки фарзандот гушна намонанд. хайям ҷабрай ба мардуми тоҷики мо бе ниҳоят ҷабрай. Кори Москва ба мардако душворай, ҳолон ки мо занем. ҷоиш мешид 15 соат кор мекардем, 14 соат кор мекардем. хел кор мекардем ки вазмин буд. шумо каме пештар гуфтед ки муддати 1 солу 9 моҳ кор карда қариб ки маош нагирифтам, яъне 3000 4000 мегирифтед ва қисми 70-80% маошатонро намегирифтед. ҳамон маблағ чӣ шуд? шумо тавонистед ҳамон музди худат ба даст биёред? Не, ора компенсатсия мегуфтанд, дар охири сол мегуфтанд метем. амура ами хеле мекарданд ки ҳисоб мекардан дар пули хона, документ, налог, падоходный налог ҳамаро якҷо мекардан. Мора ами хеле кори мекардан ки дар казадмон мекардан ки ина пули ту ба ҳамин рафтай. хулоса мара оилак ура надодан нея. яъне ки ба қавли имрӯза шуморо кидат кардан. ҳамаги ҷамъ додан мара 14000 руси додагиянд. 14000 дар муддати 1 солу 9 моҳ. додагиянд ки ина миҷгунанд ами пули шумо. аҳволи дигар занҳои муҳоҷир чӣ буд? ҳамин хел буд. ҳамаш ами мисли мо занҳо. ман ҳамин харша мефаҳмам ки зану марди муҳоҷир азоб мекашанд дар амҷа. мисли ғуломе мо хоҳанд метиҳанд, кадоме ки хичон мехоҳанд аму одама маоши нағз метиҳанд, кадоме ки дили хичон намехоҳа вая наметиҳанд. мушкилоти асосии занҳои муҳоҷир дар Русия чӣ аст? ҳамин одама чӣ зуруш меояд ки апаҷон ба шаҳри муҳоҷирӣ меравад барои бехонаву бедариш, мушкили зиндагиш, як касаливу бемордориш. ман хидм ҳамин хулосара мебарам. чӣ мушкилиҳо пеш мегӯянд? масалан мушкили пайдо кардани ҷойи хоб, мушкили пайдо кардани албатта итари ҳаст. ина масалан ман хидм 1,5 сутка дар метро хов рафтам, дани дари метрои Волгоградский проспект рафтам, хов рафтам. вақте ки ман ҳамуҷа ҳамин хел кор кардам, ман хеста ба Иззат Амон меган хестам ба ҳамон муроҷиаткунӣ рафтам муроҷиаткунӣ. дар ҳақиқатан вақтиш набуд дигар бахтовар гуфтани юристиш буду. баъд як бачаки майдачаки беҳад ҳамун бачаки майдача инсони хуб ҳаму дид ки попшои ма тарай наскиём тарай апаҷон гуфт инаи 1000 сума бигир бира бахтая попши бихар наски бихар ақалан бупуш ки по тар нашававу ҳаму раисмон нестай калонмон. мушкили ҳанамияй мушкили мо зано ки дар ҳамун метро ма 1,5 сутка дар хунуки барф намхели таи як касе нест ки дасти занҳои муҳоҷирро бигирад. вақти не мара нагирифтанд, мара ҳамин фақат муҳоҷирои тоҷик даст магирифтанд. ҳамун метро да бо рафтам ранги бесоибо шиштагӣ будам ба як бачака ҳамун шаҳри Истра мара дастгирӣ кард. гуфт апаҷон марҳамат, ман шабкорам, шумо шабо ҳамун дар ҳамун вагони ман зиндагӣ кунен. хай мақсад то ҷоу потоне ёфтана бием бирем марҳамат намуҷа хоб кунем. вагон гарм буд, нағз буд, хурду хӯрокам медода, хай чиз мекарду не ки охир хай саломатӣ майдаст додагӣ ки буд кор намекардум беҳуда буд. баъд ба ҳамин хулоса омадам ки ба сомонаи оилатиҷӣ муроҷиат кунам. як ҳодисаи аҷибро дар суҳбати қаблӣ нақл кардед. шумо гуфтед ки як рӯз ба ҷангал рафтам ва бо тамоми овоз гирия кардам. чӣ боис шуд ки шумо ба ҷангал равед ва ин ҳодиса кай чӣ тавр рӯй дод? вақте ки ман ҳамин да дастам сум набуду духтарчам телефон кард ки очаҷон мо гушнаву ташна мондаем, хаймои хелем, ман мисоли сару либос надорам. бачам амни ҳамин хел кард, да дастам сум надошт. гуфтам ҳозир ман мехезам. баъд падарам ба овози баланд гашт гуфт ки чӣ дилша баровард ки бихебиё корам накунӣ бихебиё. баъд модарам гиря кард ки бихебиё фарзандота тай парка дорӣ надорӣ ҳамиҷада тар қоқ мехӯрӣ дар ҳамиҷа биё. ман хулос ба ҳамин хулоса ман мухима мерам дар уҷа хона надорам, ҷои кор дига надорам, ҳеҷ кор надорам. баъд дилам ҳамин хел маҳкам шиду ҳамун як шав пешаш мара скори бурда буд. ҳамин хел биромадам
ҷангал рафтим одамо рижа карда сабдан дар ҳамуҷа биромадим дар ини ҷангал даромадиму ҳама хел барф 1 метр буд ҳами 1 метр буд барф ҳама хел даромадим ҳаму ҷои амода ба ҳами ду зону шиштиму номтари сини худованд ҷағаз кардам ба худованд гуфтам эй худоҷон мара пеш фарзандом барои фарзандои ман ҳами як кулбаи вайронае ки биёвӣ мара биёв ки ман қад фарзандом зиндагӣ кунам баъд апаҷон баъд ҳами хулоса баъд ҳамуҷа ғалтидам мардами урус хезондан гуфтанд ки апа ба урусӣ гуфтанд бихез ин кора накун ту гиря накун хезм баъд омадам оста ба ҳамун хонама омадам баъд ба ҳами сомонаи оилатиҷӣ як саид гуфтани одам як бача будаи деҳот гашт гуфт ки апа гуфт биё ман як хулосаи дамиём ки тра як барномада пайваст мекунам қатъи ҳамино гап за ҳами мо мумкин ки ҳамино тра соҳиби ҳама чиз кунанд баъд ахирон чи дили ман мебуд ки ҳами агар бикуна накуна ма дигар ғайра худкушӣ ма дигар роҳ надоштам апа ҳами сомонаи оилатиҷӣ мара ёрдам кардан миҷгона раҳимова ба барномаи умеди охирини сомонаи оилатиҷӣ муроҷиат карда буданд ва баъди пахши ин барнома дар муддати 24 соат мушкили ин кас ҳал шуд ҳамагӣ дар муддати як шабона рӯз маҳмудҷон муродов мара кӯмак расонд билет гирифтанд дар муддати 3 соат ҳами шахсҳо мара билет гирифта ба ватан гусел кардан ҳатто дар аэропорт расидам боварӣ надоштам ки ман ба ватан бирам апаҷон ба худо ки ҳами маҳмудҷон муродов худованд баракатш бита ҳами шахс бениҳоят шахси хуб ҳами худаш бо мара ба даста гирифту биё бирем гуфтанд ман тра пеш падар модарат мебарам ман ҳичи надорам ҳатто либос надорам худам бигирам бирам баъд ҳамун маҳмудҷон муродов гашт гуфт ки хоҳар гуфт нами ма барои тра ҳама чиз кадагим гуфт мерем хай дар ҳақиқатан гапи дурӯғ нагуфт ҳами шахс гӯспанд киштанд дар хонамон маърака карданд ҳама чиза муҳайё карданд шароити мара ай фарзандома ҳатто ба оиламон ҳама нигоҳ карданд хай шукронаи парвардигор боварӣ надоштам ки ман соҳиби хонаву даршам шукронаи парвардигор дар ҳақиқатан ҳами шахс мара соҳиби ду хона карда дуҳуҷрагӣ кард дуюм ошёна дар маркази шаҳрҳо кард балоқ пар ба тамоми шароити хона мебел стиральни машина бе тамоми шароит телевизор оинаш фанер ҳатто ба хурду хӯроки ман таъмин кард миҷгона шумо як зани муҳоҷире ҳастед ки ҳам заҳр ва ҳам шаҳри муҳоҷиратро чашидед муддати 3 сол дар русия будед ва он занони духтарони тоҷик ки мехоҳанд ба русия раванд орзу мекунанд ки дар русия кор карда ягон мушкилоти худро ҳал кунанд чӣ гуфтаниед хай гуфтанием ки агар имконият дошта бошанд нараванд ба шаҳри муҳоҷирӣ барое ки ман худам хулоса мебарорам ҳаракат кунанд кӯшиш кунанд иншоалло ба амри худо дар ҳамин шаҳри худмон мо соҳиби ҳамаи чиз мешидаем ташаккур ки хоҳиши моро рад накарда аз шаҳри кӯлоб ба шаҳри душанбе омадед орзу мекунем ки аз ин пас зиндагии шумо ҳамеша ана ҳамин хел ширин бошад ва ҳамеша дар лабонатон табассум бошад саломат бошед